салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. Луис Суарес чунин андеша дорад ки ин мавсим бемуҳобо бояд Карим Бензема барандаи туби тиллоӣ шавад. Шумо дар финали Лигаи Чемпионҳо ба кадом даста тарафдор хоҳед буд? Ман мухлиси Барселона, Ливерпул, Атлетико умуман дастаҳое ҳастам ки дар он ҷо бозӣ кардам. Аммо пас аз голи дуюми Бензема ба дарвозаи Челси ман аз ҷой бархоста ба маҳорати ӯ кафкубӣ кардам. Зеро ман аз ин кори Карим ҳамчун мухлиси футбол дар ҳайрат монда будам. Оё Бензема сазовори ба даст овардани туби тиллоӣ ҳаст? барои ин мавсим бале, аммо барои ман бошад бояд ҳамеша туби тиллоиро Месси гирад. Лекин имсол Лео на он қадар хуб ҳунарнамоӣ кард. Имсол соли Месси набудааст, гуфт Луис Суарес. Имсол не, гумонам Месси абадан дигар сол надорад. ҳамлагари Милан Златан Ибрагимович дар бораи пирӯзии даста дар чемпионати Италия дар мавсими 2021-2022 сухан ронда ёдовар шуд ки ба ваъдааш вафо кардааст. Милан охирин бор ғолиби чемпиони Италия шуд ки ман бозӣ мекардам ва ҳоло боз даста ба ҳамроҳии ман ба пирӯзӣ даст ёфт. 2.5 сол пеш ба мухлисон ваъда дода будам ки Миланро ба он ҷое ки бояд бошад баргардонам ва муваффақ шудам. ҳарчанд бисёриҳо бовар намекарданд. дар бораи оянда чӣ гуфтан мумкин аст? 10 соли дигар бозӣ мекунам ва пули бештар ба даст меорам. дар асл бояд саломатии худро беҳтар кунам ва он гоҳ маълум мешавад. ман аз анҷоми корномаи варзишии худ метарсам, аммо агар ин корро ҳар вақте ки хоҳам карда метавонам, гуфтааст Ибрагимович. фаъолияти Златан дар футбол шабеҳи карьераи Конор Макгрегор дар UFC аст. як меравад боз мебинӣ ки омад. ҳоло футбол аз ситами ин одам халос нахоҳад шуд. ҳуҷумкунандаи дастаи Реал Мадрид Карим Бензема иқрор шуд ки ӯ талош дорад то рекорди ҳамлагари Манчестер Юнайтед Криштиану Роналдуро дар як мавсими Лигаи Чемпионҳо шиканад. футболбози португалӣ дар як мавсими Лигаи Чемпионҳо 17 гол ба сама расонидааст ки ин рекорди мусобиқа маҳсуб мешавад. Карим Бензема дар ин мавсим дар Лигаи Чемпионҳо 15 гол ба сама расонидааст. рӯзи шанбеи 28 май дар бозии ниҳоии мусобиқа Реал Мадрид бо Ливерпул бо ҳам майдондорӣ мекунанд. рекордҳо боқӣ хоҳанд монд, лекин роҳҳое низ ҳаст то онҳоро тағйир дод. барои ман аз ҳама муҳимаш ин аст ки дар майдон ба дастаам кӯмак расонам ва тавонам дар пирӯзии даста саҳми хешро гузорам. гол задан, асист кардан албатта муҳим аст, лек барои ман аз ҳама муҳимтар ин ғалаба кардан аст. суханҳои Бенземаро вебсайти расмии УЕФА нашр кардааст. бозии ниҳоии Лигаи Чемпионҳо миёни дастаҳои Ливерпул ва Реал рӯзи 28 май соати 23:55 ба вақти душанбе баргузор мешавад. Карим Бензема ҳоли ҳозир ба ҳамин ба истилоҳ формаи варзишиаш рекорди Роналду як су боварӣ дорам миёни Роналдуро мешиканад. чӣ гуфтед? ПСЖ омода аст ки тобистони имсол Неймарро ба фурӯш гузорад. бошгоҳи шаҳри Париж агар ягон бозингари наверо ба ҳайати тим ҷалб созад, аз рафтани ҳамлагари 30-сола монеъ намешавад. дар баробари ин худи бразилӣ мехоҳад ки дар ПСЖ боқӣ бимонад. ӯ умедвор аст ки мавсими оянда бо бошгоҳ ба гирифтани бештари ҷоизаҳо даст меёбанд. дар ин бора рӯзноманигор Адриен Гренье дар такя ба Элекупе хабар додааст. Неймар аз соли 2017 инҷониб дар ҳайати дастаи ПСЖ бозӣ мекунад. ӯ аз Барселона бо маблағи ҳангуфти 222 миллион евро ба ПСЖ гузариш карда буд. шаҳрномаи феълии Неймар бо дастаи шаҳри Париж то соли 2025 баста шудааст. боқӣ мондани Неймар дар ПСЖ маънои онро дорад ки Париж барои чанд соли дигар аз ҷоизаи Лигаи Чемпионҳо маҳрум мешавад. ҳамлагари тими Ливерпул Садио Мане метавонад дар тобистон ба Лигаи 1 Фаронса гузарад. қаҳрамони Фаронса ПСЖ довталаби асосӣ барои ба даст овардани ин ҳамлагар ба ҳисоб меравад, дар ҳоле ки ояндаи Мане номуайян боқӣ мемонад. худи сенегалӣ хоҳиши дар клуб монданро карда изҳор дошт ки ҳама чиз ба ӯ маъқул аст ва хушбахт аст, аммо ҳамлагари 30-сола тасмими ниҳоиро пас аз бозии ниҳоии Лигаи Чемпионҳо бо Реал Мадрид мебарорад. ба ғайр аз ПСЖ ба Мане ду дастаи Аврупо Бавария ва Барселона низ таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. шаҳрномаи Садио бо Ливерпул то тобистони соли 2023 амал мекунад. дар мавсими 2021-2022 Мане дар тамоми мусобиқаҳо 50 бозӣ карда ба задани 23 гол ва 5 партофти головар даст ёфтааст. рафтани Мане ба ПСЖ маънои онро дорад ки дар осмони ПСЖ боз як ситораи тобони дигар дурахшон мешавад, аммо он ситораҳо дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо ба ҳайси тамошобин иштирок мекунанд, мисли Месси, Мбаппе, Неймар.
مباپه بیش از 700,000 ابوناچیونش را از دست داده است. از عشق تا نفرت کیلیان مباپه در PSG باقی میماند. این در حالی که رهبریت ریال مادرید با طور فوری جایگزین فرانسوی را میجویند. مخلصان گرازمانیا در سراسر جهان کیلیان را در شبکه‌های اجتماعی برای خط سیاه روان میکنند. مخلصان برای خیانت و طمع انتقام میگیرند. مباپه علاوه در اینستاگرام 700,000 ابوناچیون خود را از دست داده است. خود همانشان وقتی که فوتبالباز تصمیم خود را درباره ماندن در PSG رسما اعلام کرد، شماره نفرانی که در او خط ثبت کردند از 9 میلیون نفر گذشت. هنوز روز شنبه 21 می شماره ابوناچیونش در اینستاگرام 71.6 میلیون نشان میداد و تا نصف شب به 70.9 میلیون نفر. استفاده برندگان شبکه‌های اجتماعی چگونه از ابونه امباپه و مسدود کردن صحیفه امباپه را نواربرداری میکنند. سپس این نوارها را در صحیفه‌های خود جایگیر کرده درباره ورزشگر گپ‌های زشت مینویسند. با فلش موب نه تنها مخلصان فعال ریال مادرید بلکه همه آنهایی که از مناسبت PSG با فیرپلی مالیوی ناامید گشتند همراه شدند. کاربران توییتر از تصمیم قطعی ابونگی در همه شبکه‌های اجتماعی با امباپه پشتیبانی کردند. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.